салом бинандагони азиз, имрӯз дар барномаи Китоби сурх мо дар бораи яке аз нодиртарин ва пурқудраттарин паррандагони кӯҳистони худ, паррандаи ҳумо суҳбат мекунем. ҳумо ки дар илми зоология маъруф аст, яке аз бузургтарин лошахӯрон ба ҳисоб меравад. ин парранда на танҳо зебоии осмони кӯҳистон аст, балки покунандаи табиат низ мебошад. бо вуҷуди аҳамияти бузурги экологӣ доштанаш, имрӯз ҳумо ба рӯйхати Китоби сурхи Ҷумҳурии Тоҷикистон ворид шудааст. чаро ва барои ҳифзи он чӣ бояд кунем? посухи ин саволҳоро дар идомаи барнома меёбем. ҳумо ки дар илми зоология ба номи грифон ё каргаси аврупоӣ маъруф аст, яке аз бузургтарин ва пурқувваттарин паррандаҳои лошахӯр ба ҳисоб меравад. номи илмии он гифсфалвз мебошад. ин навъ ба синфи паррандагони тартиби шоҳиншаклон ва оилаи қарғосон дохил мешавад. ҳумо дар минтақаҳои гуногуни ҷануби Аврупо, Қавқоз, Ховари Миёна, қисматҳои Осиёи Марказӣ ва Африқои Шимолӣ паҳн гардидааст. ҳумо паррандаи хеле калонҷусса буда, дарозии баданаш ба 95-110 сантиметр мерасад. паҳнои болҳояш то 2,5-2,8 метр кушода мешавад ки ин ба ӯ имконият медиҳад соатҳо дар фазо бе ҷунбонидани болҳояш парвоз кунад. вазни миёнаи он аз 6 то 11 килограмм мебошад. болҳои дарозу васеъ ва устухонҳои сабук ба ӯ барои парвози баланд ва дарозмуддат мусоидат мекунанд. ранги пари баданаш қаҳваранги равшан буда, дар гирди гарданаш ҳалқаи парҳои сафед ҷойгир аст. гардан ва қисми болои сараш қариб бепар мебошад. ин хусусият мутобиқшавии табиӣ аст, зеро ҳангоми хӯрдани лоша гарданаш олуда намешавад. нулии калон, каҷ ва бисёр пурқувват аст ки барои пурра кардани пӯсти ғафси ҳайвоноти мурда хизмат мекунад. мурғи ҳумо асосан ба қатори паррандагони дарранда дохил мешавад. ястребини птицы мегӯянд, ястребообразный. баъд оилаи лошахӯрон, паррандагони лошахӯр дохил мешавад. асосан ба ин оила ҳамагӣ 5 намуд парранда дохил мешавад ки дар Тоҷикистон ҳамагӣ 5 намуди ҳамин намояндаи ҳамин оила вомехӯранд. яке аз онҳо ҳамин мурғи ҳумо мебошад. мурғи ҳумо асосан дар қариб ки дар ҳама минтақаҳои баландкӯҳи Тоҷикистон вомехӯранд. асосан паҳншавии он аз баландии аз 500 метр то дар баъзе қаторкӯҳҳо то 7600 метр, 7800 метр ҳам вохӯрдааст. паҳншавии он асосан аз минтақаҳои марказии Чин оғоз шудааст. қаторкӯҳҳои Ҳимолой, Тионшон, тамоми ҳудуди Тоҷикистон, баъзе аз минтақаҳои Қирғизистон, шимоли Афғонистон, баъзе аз минтақаҳои шарқии Эронро дар бар мегирад ки дар ин минтақаҳо ин парранда муҳити сукунати доимӣ дорад. дар қитъаи Африқо бошад, парранда қариб ки аз байн рафтааст. дар баъзе аз минтақаҳо мондаасту халос. дар Аврупо низ чунин аст. дар баъзе аз минтақаҳо Балкан саршуморашро аз рам барқарор карда истодаанд, вале дар ҷараёни барқароршавӣ қарор дорад. асосан дар давлатҳои Аврупо дар яке популятсияҳои устувори он фақат дар давлати Испониё мондаасту халос. вале популятсияе ки дар Тоҷикистон аст хеле хуб аст, вазъияташ хеле хуб аст аз сабаби он ки сатҳи чорводорӣ дар Тоҷикистон равнақ ёфтааст. чорводорӣ зиёд аст дар минтақаҳои кӯҳӣ ва хӯроки асосии ин парранда 90% вобаста аст ба устухон. муҳити зисти ҳумо бештар кӯҳсорҳо, дараҳои санглох ва саҳроҳои кушод мебошанд. ӯ лонаашро дар болои кӯҳҳои баланд ва деворҳои сангини дастнорас месозад. одатан дар як макон чандин ҷуфт зиндагӣ мекунанд ва гурӯҳ ташкил медиҳанд. ин тарзи зиндагии гурӯҳӣ ба онҳо имкон медиҳад ки ҳангоми ёфтани ғизо зуд ба ҳамдигар хабар расонанд. ғизои асосии ҳумо ҷасади ҳайвоноти мурда мебошад. ӯ ҳайвонҳои зиндаро шикор намекунад, балки пас аз марги табиӣ ё кушта шудани ҳайвонот аз ҷониби дигар даррандагон ғизо мегирад. бо биниши хеле тезаш аз баландии зиёд лошаро мушоҳида мекунад. вақте як парранда ғизоро пайдо мекунад, дигарон низ ба он ҷо ҷамъ мешаванд. ҳумо метавонад дар як вақт миқдори зиёди гӯшт бихӯрад, зеро на ҳамеша ғизо дастрас аст.
аз ҷиҳати афзоиш ҳумо одатан соли як маротиба тухм мегузорад. модина бештар як тухм мегузорад ва давраи инкишоф тақрибан 50-55 рӯз давом мекунад. чуҷа баъд аз баромадан муддати тӯлонӣ дар лона мемонад. ин парранда умри нисбатан дароз дорад ва метавонад зиёда аз 30 сол зиндагӣ кунад. нақши экологии ҳумо хеле муҳим аст. ӯ ҳамчун поккунандаи табиат хизмат мекунад. бо нобуд кардани ҷасадҳои ҳайвонот пахшавии бемориҳои сироятиро пешгирӣ намуда ва муҳити зистро тоза нигоҳ медорад. агар шумораи ин парранда кам шавад, эҳтимоли зиёдшавии бемориҳо ва вайроншавии мувозинати табиат ба вуҷуд меояд. мутаассифона дар баъзе минтақаҳо шумораи ҳумо коҳиш ёфтааст. сабабҳои асосӣ заҳролудшавӣ ва моддаҳои кимиёвӣ, кам шудани ҳайвоноти чарогоҳӣ ва вайрон шудани муҳити табиӣ мебошанд. аз ин рӯ дар бисёр кишварҳо барномаҳои махсуси ҳифз ва афзоиши шумораи ин паррандаи нодир амалӣ мегарданд. дар фарҳанги мардуми форсу тоҷик номи ҳумо инчунин ба паррандаи афсонавӣ бахт нисбат дода мешавад. аммо бояд гуфт ки ҳумо дар зоология паррандаи воқеӣ буда аз паррандаи афсонавӣ фарқ мекунад. ҳумо аз ҷумлаи калонтарин паррандаҳои лошахӯр ба шумор меравад ва сохти бадани он пурра ба тарзи зиндагии осмонӣ ва ғизогирӣ махсус мутобиқ шудааст. бисёриҳо вақте ки ин паррандаро дар кӯҳҳо мебинанд фикр мекунанд ки вай уқоб аст. асосан ин уқоб нест, ин лошахӯр аст. ин паррандаи лошахӯр аст. 90% хӯроке ки он истеъмол мекунад асосан устухон аст. қисми аз ҳама дӯстдоштаи ғизои аз ҳама дӯстдоштаи ин парранда ҳамун мағзи устухон аст. мағзи устухон аст ки вақте ки вай ҳайвони хонагӣ ё ҳайвони ваҳшӣ мемурад, агар гӯшти онро дигар намуди лошахӯрон хӯранд ё ин ки ҳайвоноти ваҳшии дигар истеъмол кунанд, аз вай ҳайвон устухонҳояш боқӣ мемонад. баъзи устухонаҳояшро дигар намуди ширхӯрони даранда низ истеъмол мекунанд, вале баъзи устухонҳои калон аз имҷустааш боқӣ мемонад. мурғи ҳумо ҳамин намуд устухонҳои калонро мекобад. вақте ки ин намуд устухонҳоро ки ёфт, мебардорад ба баландиҳои то баъзан то 2000 метр, баъзан 500-700 метр вай ин устухонҳоро мепартояд. вақте ки устухонро партофт ба шахҳо, ба сангҳои калон ки бархӯрд устухон мешиканад ва ҳамун мағзи устухон мебарояд ва ҳамун мағзи устухонро мехӯрад. на танҳо мағзи устухон, балки устухонҳое ки бо кафида пара шудаанд, онҳоро низ истеъмол мекунад. яъне 90% хӯроке ки он истеъмол мекунанд асосан устухон мебошад. ба ғайр аз устухон, парранда мурғи ҳумо сангпуштҳоро низ шикор мекунад. баъзе намуд сангпуштҳоро низ мебардорад, баъзан ҳамин хел шикор карда мехӯрад. он боқимондаи 10%-ашро гӯям агар, вале асосан он лошахӯр мебошад. андозаи бадани ӯ хеле бузург мебошад. дарозии умумии баданаш ба 95-110 см мерасад. паҳнои болҳои кушодааш то 240-280 см мерасад, ки ин нишондиҳанда барои парвозҳои дарозмуддат бисёр мувофиқ аст. вазни миёнаи ин парранда аз 6 то 11 килограммро ташкил медиҳад. барои чӣ вай устухонро истеъмол мекунад? консументҳои таркиби гурӯҳи сеюм мегӯянд ин паррандаро, барои ин ки ҳама организмҳое ки мурда меранд, ҳамин консументҳои дараҷаи сеюм онро истеъмол мекунанд. ин парранда ба ҳамин гурӯҳ дохил мешавад ва дар меъдаи он кислотаҳои мавҷуд ҳастанд ки ҳамин устухонро ҳазм мекунанд. устухоне ки он истеъмол мекунад ҳазм мекунад. асосан андозаи баданаш аз 90 сантиметр то 120 сантиметр мешавад. вазнаш аз 4.5 килограмм то 7.5 килограмм мешавад. яъне фикр кунед чӣ қадар андозаи бузург дорад ин парранда. хеле андозаи бузург дорад. сохти зоҳирияш, қисми гардан ва зери шикамаш, зери думаш ранги сафедчатопи зардмонанд дорад. вале вақте ки парранда ҳамон қадар калонсол мешавад, ҳамин қисмҳои бадани ӯ хеле равшантар шудан мегирад, вале андозаш калону ва ҳамин қисматиҳои гардан, зардии бадан ва зардиву сафедии қисми гардан ва зери шикам аёнтар шудан мегирад. қисми пушт ва рӯи болҳо асосан ранги сиёҳӣ бо хатҳои сафед пӯшонида, яъне ки ранги сиёҳу хокистарӣ мегирад ва ранги думаш монанди
دوره شکل می شود، یعنی دو قسمی رنگ دومش کلینوید یعنی کلینه مانند می شود. مرغ هومو در طبیعت تنها همین شکل را ندارد. وقتی که چوجه است، یعنی فردهای جوان میگویند آنها پررگی رنگی سیاه دارند، آنها رنگی سیاهند. با مرور زمان وقتی که سن سالشان زیاد می شود، در 2 سالگی 3 سالگی، بعد رنگی که حاضر ابراز کردم آن را به خود می گیرند. яке аз хусусиятҳои фарқкунандаи ҳумо гардани қариб бепари он мебошад. пӯсти гардан ва қисми болои сараш луч аст. ин хусусият мутобиқшавии табиӣ мебошад. пойҳои ӯ нисбат ба паррандаҳои шикорӣ каме заифтар мебошанд, зеро ӯ асосан барои дошта гирифтану пора кардан аз нӯлаш истифода мебарад, на барои шикори фаъол. чашмони ҳумо хеле калон ва бинишаш бисёр тез аст. ӯ метавонад аз баландии чанд сад метр ҷасади ҳайвонотро мушоҳида кунад. биниши аълои ӯ яке аз омилҳои асосии зинда мондан дар табиат мебошад. ҳамчунин системаи ҳозимаи ӯ хеле пурқувват аст ва метавонад бактерияҳои хатарнокро безарар гардонад, ки ин барои истеъмоли гӯшти пӯсида бисёр муҳим аст. умуман тамоми сохти бадани ҳумо аз болҳои азим то нӯли пурқувват ва гардани луч ба тарзи ҳаёти лошахӯрӣ ва парвозҳои баланд мутобиқ шудааст. паррандаи ҳумо асосан дар минтақаҳое зиндагӣ мекунад, ки фазои кушод ва шароити мусоиди парвози баланд доранд. муҳити дӯстдоштаи ӯ кӯҳсорҳо, дараҳои чуқур, қаторкӯҳҳои санглох ва саҳроҳои васеъ мебошанд. ин гуна ҷойҳо ба ӯ имкон медиҳанд, ки аз баландӣ заминро назорат кунад ва ғизоро осонтар пайдо намояд. одатан ҳумо лонаашро дар деворҳои баланди кӯҳ, сӯрохҳои санглох ва ҷойҳои дастнорас месозад. ин интихоби ҷой тасодуфӣ нест. баландӣ ва дастнораси лонаро аз дарандагон ва халалҳои инсонӣ муҳофизат мекунад. бисёр вақт якчанд ҷуфт дар як кӯҳ зиндагӣ карда гурӯҳ ташкил медиҳанд. чунин тарзи зист ба онҳо имкон медиҳад, ки ҳамдигарро ҳангоми ёфтани ғизо зуд огаҳ намоянд. аз ҷиҳати паҳншавӣ ҳумо бештар дар минтақаҳои ҷануби аврупо, махсусан кишварҳои соҳили баҳри миёназамин, қавқоз, туркия, эрон, қисматҳои ховари миёна ва баъзе ноҳияҳои осиёи марказӣ вомехӯрад. дар тоҷикистон низ дар баъзе минтақаҳои кӯҳистон дидан мумкин аст. ӯ бештар дар ҷойҳое зиндагӣ мекунад, ки чорводорӣ рушд ёфтааст, зеро мавҷудияти ҳайвоноти чароғоҳӣ манбаи асосии ғизои ӯст. ҳумо паррандаи муқимӣ ҳисобида мешавад, аммо баъзе гурӯҳҳои он вобаста ба мавсим ва дастрасии ғизо метавонанд ба масофаҳои дур кӯч банданд. ҳумо бештар дар минтақаҳои кӯҳсор ва дараҳои санглох зиндагӣ мекунад. болҳои азими он то қариб 3 метр кушода мешаванд ва метавонанд соатҳо бе ҷунбондани бол дар осмон парвоз кунад. ғизои асосии он ҷасади ҳайвоноти мурда мебошад. шояд барои баъзеҳо ин ғайриоддӣ намояд, аммо маҳз ҳамин хусусият ҳуморо барои табиат бисёр муҳим месозад. ӯ муҳитро аз ҷасадҳои пӯсида тоза карда, паҳншавии бемориҳоро пешгирӣ мекунад. мутаассифона солҳои охир шумораи ин парранда кам гардидааст. сабабҳои асосӣ заҳролудшавӣ, камшавии манбаи ғизо ва халалдор шудани инсон ба муҳити зист мебошад. азбаски ҳумо соле танҳо як тухм мегузорад, барқароршавии шумораи он хеле суст аст. аз ҳамин сабаб ҳифзи он вазифаи танҳо олимон нест, ин масъулияти ҳар яки мост. ҳумо паррандаи лошахӯр мебошад, яъне ғизои асосии он ҷасади ҳайвоноти мурда аст. ӯ ҳайвонҳои зиндаро таъқиб намекунад ва шикори фаъол анҷом намедиҳад. баръакс, ӯ табиатан ба тоза кардани муҳити зист машғул аст ва аз боқимондаи ҳайвоноте, ки бо сабабҳои гуногун мурданд, ғизо мегирад. тарзи ёфтани ғизои ҳумо хеле ҷолиб ва самаронок аст. ин парранда соатҳо дар осмон дар баландии зиёд парвоз мекунад. ҳангоми дидани лоша парранда ба поён фаромада ба он наздик мешавад. аксар вақт дигар паррандаҳо низ ҳаракати ӯро дида ба ҳамон ҷой ҷамъ мешаванд. ҳамин тавр дар муддати кӯтоҳ гурӯҳи зиёди паррандагон дар атрофи як лоша пайдо мегарданд. нӯли ҳумо калон, каҷ ва бисёр пурқувват аст. бо ёрии ӯ метавонад пӯсти ғафси ҳайвоноти калонро пора карда, гӯштро аз устухон ҷудо намояд. ҳангоми ғизогирӣ одатан тартиби муайяне риоя мешавад. аввал паррандаҳои қавитар пӯстро мешикофанд, баъдан дигарон ба гӯшт дастрасӣ пайдо мекунанд. онҳо метавонанд дар як вақт миқдори зиёди ғизо бихӯранд, зеро имкони ёфтани ғизо ҳар рӯз кафолат дода намешавад. андозаи қисмҳои устухони дастӣ ё пои бузуг гӯсфанд аз буғумҳост агар ҷудо кунем чанд сантиметр мешавад? барои мисол 15-20 то 20 сантиметр мешавад, 30 сантиметр баъзан зиёд мешавад. ҳамеро метавонад ба пуррагӣ фурӯ барад.
اکنون اندازه درستش نمیدونم، برای اینکه اندازه حیوان گوناگون میشود، اندازه بدن چاروا گوناگون میشود. برای همین با پرگی همون از قسمی بوم، از یک بوم تا بوم دیگر همون استخوان سالم باشد فرو برده میتونن. ولی استخوان‌های هستن که اندازه‌شون کلان است، اندازه‌شون کلان هستن. استخوان‌هایی که اندازه‌شون کلان است اون وقتی که فرو برده نمیتونه، برای اینکه در دهان جای نمیگیرد، اون رو برداشته به زمین که پرتافت در شاخه‌ها به دو قسم، به سه قسم، به چهار قسم تقسیم که شد، بعد алоҳида ҳамон чизро фурӯ мебарад. бо чунин тарзи ғизогирӣ ҳумо дар табиат вазифаи бисёр муҳимро иҷро мекунад. ӯ муҳитро аз ҷасадҳои пӯсида тоза намуда, паҳншавии бемориҳои сироятиро пешгирӣ мекунад ва мувозинати экосистемаро нигоҳ медорад. ҳумо паррандаи иҷтимоӣ буда, бештар ба таври гурӯҳӣ зиндагӣ мекунад. одатан чандин ҷуфт дар як минтақаи кӯҳсор ҷамъ шуда гурӯҳ ташкил медиҳанд. дар зиндагии ҳаррӯза ҳумо паррандаи ором ва ботамкин аст. ӯ безарурат фаъолият намекунад ва асосан ҳангоми ҷустуҷӯ ё истеъмоли ғизо фаъол мешавад. қисми зиёди вақтро дар нишастан болои кӯҳпораҳо ё дар парвози ором мегузаронад. барои чӣ ин паррандаро барадач мегӯянд? дар забони русӣ, яъне ки забони номи тоҷикиаш хеле қулайтар аст. мурғи ҳумо, ин хеле номи зебо аст. Баъд вале номи барадач, барои чӣ вайро барадач мегӯянд? Асосан аз он сабаб ки аз қисми қафои нулаш то зери нул як намуд пари пашмонанд фаромадааст. як намуд пар ба зери нулаш фаромадааст ва он ранги ришро дорад. барои ҳамин ранги барада мегӯянд, ранги ришро дорад. вақте ки зери нулашро нигоҳ мекунед, дар ҳаво парвоз мекунад, ба монанди риш аст. барои ҳамин онро, ё ин ки ба монанди барада аст, барои ҳамин вайро барадач номонданд. вале хеле паррандаи чусту чолок аст. ҳумо ба нигоҳ доштани мувозинати табиӣ мусоидат мекунад. дар табиат ҳар як мавҷудот нақши худро дорад. агар шумораи лошахӯрон кам шавад, ҷасадҳо дертар нобуд мешаванд ва ин метавонад боиси афзоиши ҳайвоноти дигар мисли сагҳои ваҳшӣ ё каламушҳо гардад, ки онҳо метавонанд интиқолдиҳандаи бемориҳо бошанд. аз ин рӯ мавҷудияти ҳумо барои устувории занҷираи ғизоӣ ва тавозуни экологӣ бисёр муҳим аст. камшавии шумораи ҳумо метавонад ба вайроншавии ин мувозинат оварда расонад. сабабҳои асосии камшавӣ заҳролудшавӣ аз моддаҳои кимиёвӣ, истифодаи дороҳои байторӣ дар чорво, нобудшавии муҳити зист ва кам гардидани манбаи ғизо мебошанд. аз ҳамин сабаб дар бисёри кишварҳо барномаҳои махсуси ҳифз ва афзоиши шумораи ин паррандаи муфид роҳандозӣ шудаанд. ҳамин тавр ҳумо на танҳо як паррандаи бузурги осмонӣ, балки яке аз муҳофизони ноаёни саломатии табиат мебошад. ҳумо дар бисёр минтақаҳои ҷаҳон ҳанӯз ҳам мавҷуд аст, аммо дар баъзе кишварҳо шумораи онҳо нисбат ба гузашта хеле кам шудааст. вақтҳои тухмгузориаш аз мобайнҳои моҳи декабр оғоз шуда то охирҳои моҳи февралро идома медиҳад. асосан дар лонааш як ё дуто тухм мегузорад. муҳлати тухмгузорӣ дар болои тухм нишастанаш аз 58 рӯз то 65 рӯзро дар бар мегирад. вақте ки чӯҷаҳо аз тухм баромаданд, дар лона ҳамагӣ аз 110 то 120 130 рӯзро дар лона меистанд. баъд парвоз карда бо ҳамроҳии паррандаи калон парвоз карда мераванд. яъне ба минтақаҳое ки худашон онро иҳота карданд мераванд ва хӯрокро худашон мустақилона мекобанд. асосан чӯҷаи мурғи ҳумо дар замони чӯҷа буданаш пурра ғизоаш устухон аст. андозаи устухонҳое ки фарди болиғ барои кӯдак меорад ҳамагӣ то 20 сантиметр дар бар мегирад. барои он ки дар замони хурдӣ вай ҳазм кардани ғизо барои вай камтар мушкил аст. барои ҳамин андозаи устухонҳое ки барои фарди ҷавон меоранд то 20 сантиметр дар бар мегирад.
азбаски ин парранда соле танҳо як тухм мегузорад ва насли он суст зиёд мешавад. ҳар гуна коҳишёбии шуморо метавонад таъсири дарозмудда дошта бошад. яке аз сабабҳои асосии камшавии ҳумо заҳролудшавӣ мебошад. баъзан ҳайвоноти мурда дорои моддаҳои кимиёвӣ ё доруҳои байторӣ мебошанд, ки барои ин парранда хатарноканд. ҳангоми истеъмоли чунин ҷасадҳо парранда метавонад заҳролуд шавад. сабаби дигар камшавии ҳайвоноти чарогоҳӣ аст. дар гузашта чорводорӣ манбаи асосии ғизои ҳумо буд. бо тағйир ёфтани тарзи хоҷагидорӣ ва кам шудани чорво дар баъзе минтақаҳо, манбаи ғизоии ин парранда низ коҳиш ёфтааст. инчунин нобудшавии муҳити зист таъсири манфӣ мерасонад. сохтмони роҳҳо, фаъолияти санъотӣ ва халалҳои инсонӣ дар минтақаҳои кӯҳсор метавонанд ҷойҳои лонагузории ҳуморо вайрон кунанд. бо вуҷуди ин мушкилот дар бисёр кишварҳо барои ҳифзи ҳумо чораҳои махсус амалӣ мешаванд. дар баъзе ҷойҳо нуқтаҳои махсуси ғизодиҳӣ ташкил карда шуданд, ки дар он ҷо барои паррандаҳо ҷасадҳои бехатар гузошта мешаванд. ҳамчунин олимон бо истифода аз дастгоҳҳои пайгирӣ ҳаракати онҳоро меомӯзанд, то шароити беҳтари ҳифз фароҳам оварда шавад. ҳамин тавр, гарчанде ки ҳумо ба баъзе таҳдидҳо рӯбарӯ аст, кӯшишҳои байналмилалӣ ва миллӣ барои нигоҳ доштани ин паррандаи муҳим идома доранд. ҳифзи ҳумо на танҳо ҳифзи як навъи парранда, балки ҳифзи саломатии тамоми экосистема мебошад. асосан лонаҳояшро дар дохили шахҳои баланд мегузорад. дар баландиҳои аз 2000 то 3000 метр аз сатҳи баҳр лона мегузорад. лонаҳош асосан дар дохили шахҳое аст, ки хеле дастнорас мебошад барои дигар ҳайвонот, дигар паррандаҳо, ва ин боис мешавад, ки чӯҷаҳои он эмин боқӣ монанд. ҳумо ҳамчун паррандаи афсонавӣ аз дигар рамзҳои маъруфи адабиёти форсӣ мисли симурғ фарқ дорад. агар симурғ бештар рамзи дониш, ҳикмат ва қудрат бошад, ҳумо пеш аз ҳама рамзи бахт ва иқбол аст. дар тасвирҳои миёнатурӣ ва санъати қадима ҳумо ҳамчун паррандаи зебо ва бошукӯҳ бо болҳои кушода нишон дода мешавад. ҳамин тавр дар фарҳанги мардуми ҳумо ду маъно дорад. яке паррандаи воқеӣ грифон, ки дар табиат зиндагӣ мекунад, дигаре рамзи афсонавии бахту саодат, ки дар шеър, ривоят ва эътиқодҳои мардумӣ ҷойгоҳи хос дорад. ин ду мафҳум бо ҳам омехта нестанд, вале ҳар ду дар фарҳанг ва забони тоҷикӣ маънои муҳим доранд. хулоса, паррандаи ҳумо ҳамчун яке аз паррандаҳои нодир ва барои табиат бисёр муҳим ба китоби сурхи ҷумҳурии Тоҷикистон дохил карда шудааст. ин нишон медиҳад, ки шумораи онҳо дар баъзе минтақаҳо коҳиш ёфта ба ҳифзи махсус ниёз дорад. ҳумо на танҳо як паррандаи калонҷуссаи кӯҳистон, балки поккунандаи табиат мебошад, ки муҳитро аз ҷасадҳои ҳайвонот тоза карда паҳншавии бемориҳоро пешгирӣ мекунад. аз ин рӯ ҳифзи он ҳифзи саломатии экосистема ба ҳисоб меравад. барои ҳифзи ҳумо чӣ бояд кард? муҳофизати муҳити зист, ҷойҳои лонагузорӣ, кӯҳҳои баланд ва дараҳои санглох бояд зери назорати давлатӣ қарор гиранд. пешгирии сохтмон ва фаъолияти хоҷагидорӣ дар минтақаҳои асосии зисти онҳо муҳим аст. дуюм, пешгирии заҳролудшавӣ. истифодаи доруҳои хатарноки байторӣ ва моддаҳои кимиёвӣ бояд назорат карда шавад. ҷасади ҳайвоноти дорои маводи заҳрнок набояд дар табиат партофта шавад. ташкили минтақаҳои махсуси ғизодиҳӣ. дар баъзе кишварҳо нуқтаҳои бехатари ғизодиҳӣ ташкил мекунанд. ин таҷрибаро метавон дар минтақаҳои мувофиқ низ истифода бурд, то ки паррандаҳо ғизои бехатар дастрас намоянд. баланд бардоштани маърифати экологӣ. дар мактабҳо ва байни аҳолӣ бояд корҳои фармондадиҳӣ гузаронида шавад, то мардум аҳамияти ҳуморо дар табиат дарк намоянд ва ба он осеб нарасонанд. назорати илмӣ ва тадқиқот. омӯзиши мунтазами шумора, муҳоҷирати мавсимӣ ва вазъи саломатии паррандагон барои ба нақшагирии чораҳои ҳифзӣ бисёр муҳим аст. хулоса, ҳумо рамзи қудрат ва озодии осмон буда, ҳамзамон яке аз муҳофизони ноаёни табиат мебошад. шомил гардидани он ба китоби сурх моро водор месозад, ки ба табиат бо масъулияти бештар муносибат кунем. ҳифзи ҳумо танҳо нигоҳ доштани як навъи парранда нест, балки ҳифзи мувозинати табиат ва саломатии муҳити зисти мост.
ҳумо танҳо як паррандаи калонҷуса нест, ӯ рамзи мувозинати табиат ва саломатии муҳити зист мебошад. Агар мо имрӯз барои ҳифзи он чора наандешем, фардо метавонем яке аз нодиртарин сокинони осмони худро аз даст диҳем. муҳофизати ҷойҳои лонагузорӣ, пешгирии заҳролудшавӣ ва баланд бардоштани маърифати экологӣ қадамҳои муҳим дар роҳи ҳифзи ин паррандаи нодир мебошад. бо мо бошед то табиатро беҳтар бишносем ва якҷо онро ҳифз намоем.